зане аз шавҳараш пурсид: ман дар назди ту чӣ қадар арзише дорам? шавҳараш гуфт: ту барои ман биҳишти рӯи замин ҳастӣ. зан гуфт: агар ман барои ту биҳишти рӯи замин бошам, чаро вақте ки модарат бо ман сахт рафтор мекунад, чизе намегӯӣ? шавҳар дар ҷавоб гуфт: бале, чизе намегӯям ва чизе нахоҳам гуфт, чунки ӯ модари ман мебошад, зеро биҳишт дар зери пои модарон аст.